Салому алейкум, брат. Телефон гирифтеси, ака? Бале, ака. Чӣ телефон, ака? Телефони Itel A70. Телефони Itel A70 гирифтесан. Телефони ҳам популярный телефон, се камерага ба ва камераи iPhone монанда. Дар ин комплекташ ҳама чиз мешава. Нарх чанд сум буд, ака? Нархаш 8990 рубл. 8990 рубл дар магазини Реалфон. Арзона ё қимат, брат? Нархи нормальный, ака, дастрасе. Ҳозир, ака, як бозӣ мекунем. Нами секунда мера. Агар дар 10:00 қабла бутони, ака, соҳиби як чехол стекло подарка мешава, ака, фаҳмидӣ? Дар 10:00. Давай, рафтем. Ин стопа буҷоқ, ака, тамом, туғри мешавад. Бес 10:00, 10:01 шава, намешава. Шаш, ҳафт, ҳашт, нӯ, 10:25, ака, сохти, ака. Ҳамин акада як стекло подарка бутен, ака, мешава як стекло. Агар мебуридӣ, чехол шани мегирифтӣ, брат. Агар нами бе бозӣ ҳам чӣ мешид, ака, ӯ подарка рафти, чӣ кунам?